мо медонем ки дар назди фарзанд занро задан мумкин нест. мо медонем ки дар назди фарзанд бо овози баланд ҳам шавҳар ба зан ва ҳам зан ба шавҳар гап заданаш мумкин нест. мо медонем ки дар набудани падар модар падарашро танқид карданаш, ганда карданаш мумкин нест. мо медонем ки бо ин корамон ба ояндаи фарзандамон зарар мерасонем. мо медонем ки бо ин амаламон тарбияи нодуруст карда истодем. лекин аҷиб ин аст ки мо ин корро кардан мегирем. фарзанд ашё нест. фарзанд картошкаву пиёз, караму сабзӣ нест. фарзанд як одами хурдест ки мо дар натиҷаи сухани хуб, дар натиҷаи сохтани як фазо, як муҳит онро калом мекунем. баъдан мо мегӯем ки чаро фарзанди ман ҷинояткор шуд. баъдан мо мегӯем ки чаро фарзанди ман гапи маро гӯш намекунад. баъдан мегӯем ки чаро фарзанди